бача, дарсота кадисти? О дада, анҷа дарсома кадистам. Нақс кадисти. Бачаҷон, он дохилшавӣ чӣ фикр кардӣ? Дохилшавиро рости гап дада фикр кардам. Фикр шуда ҳастам. Мефурам Хитой дохил шавам. Хитой? Фикри нақс кардӣ? Баъд дохилшавиша медонӣ чӣ хел кунем? Дада, дар ҳамин Инстаграм я сайта Grand China. Ина дада, ино баъди синфи наҳиву 11-ра метавонанд Хитой роид кунанд. Программаҳошон якумаш языковое обучение. Хитоиро надонӣ, ино роид мекунанд. Курс мехонӣ, Хитоиро аз ёд мекунӣ. Барои маҳорати касбӣ гирифтан дада, ино коллеҷ дохил мекунанд. Бо метавонӣ ҳам маҳорати касбита гирӣ ва ҳам якбора ҳам курси хитоита бихонӣ, забоншона аз ёд кунӣ. Баъд мо метавонам ки маҳорати олӣ ман бигирам. Баъди коллеҷ метавонам бакалавриат дохил кунам. Баъди коллеҷи бакалавриат дада метавонам докторантура ва магистратура бихонам ки ранги ҳамсоямон аку бою ҳар рӯз гӯшт мехӯра. Ранги ҳам бошам бихонам карьерни рост бишава, ҳама чӣ мешава. Бачаҷон, гӯшт кардам, мақулум шид. Ина ягон гарантӣ дорам? Дада, хавотир наша. Grand China 100% гарантӣ мета ки ҳама вақт давар мешава.